чӣ хеле зебо хобидааст, мисли кӯдак. аҷабо аз рухсораш як буса кунам ё не? Мешавад? Не намешавад, ҷоиз нест. аммо як борак чӣ мешавад? бо як бусаи хурдакак ӯро чӣ мешавад? уф, ҳиҷрӣ ором намести ку? гоҳ ба рост гоҳ ба чап мегарди, бусида наметавонам. охир танҳо як бусаи хурдакак. ҳозир туро мебусам, худам мебинӣ. чӣ шуда? тавба, астағфируллоҳ. гуфтам як буса кунам, ин ҳоло бин дар моҳи рамазон ба гуноҳ даст мезанам. ба худо майлаш, ман набусам, беҳтараш. занги соат мегузорам, субҳи содиқ мехезем. уф, бусида наметавонам.